пеш аз ҳама атрофи бозии дастаҳои Барселона ва Интер имрӯз суҳбат хоҳем кард. Албатта бозиҳои аввал хеле ҷолиб гузаштанд ва натиҷаҳое ки буданд дар бозии ҳам Арсенал бо ПСЖ ва ҳам Барселона бо Интер, оё шуморо ин яъне ки он чӣ ки шумо интизор будед он иттифоқ афтод ё ин ки ғайри интизор буданд натиҷаҳо? Албатта интизориҳо аз бозие ки дишаб буд чунин ба назар намерасад ки чунин мешавад. Шахсан ман интизор набудам. Аммо вақте ки дар зудтарин дар 30 сонаи аввал вақте ки Интер ҳисоби бозиро кушод ва аллакай дар он ҷо ҳам албатта ки бозигарони Барселона ва он умедҳое ки буд ва он хатте ки ҳамлае ки алон Барселона дорад интизор буд ки онҳо корро карда метавонанд новбаста аз ин голи зудкоре ки онҳо ба дарвозаашон сар доданд. Ва баъди ин боз голи дуюм ва ин ба он оварда расонид ки қариб буд ки боварии худи бозигарони Барселона ва худи мухлисони Барселона ҳам шояд ки аз байн мерафт. Аммо онҳо боз талош карданд ва дар хатти ҳамла зиёд корҳоро анҷом доданд то ин ки ҳадди ақал ҳисобро кушоянд ва баъдан барои зафар ёфтан дар ин бозӣ талош кунанд. Ягона бартарие ки Интер дар ин бозӣ медошт албатта ки он ҳам ин дар хатти дар яъне ки аз лиҳози физикӣ бузургҷуста будани онҳо аст ки метавонанд ин бартариро нисбат ба Барселона дошта бошанд ва дар қабати дуюм ҳам ин чиз метавонист ки барои онҳо имконияти бештарро фароҳам оварад. Ягона бартарии Интер аз Барселона ҳамин буд. Аз лиҳози техникӣ ва тактикӣ албатта ки мо бартариро нисбат ба Барселона медодем. Ва Имомбек пеш аз ин ки мо ба ҷузъиётҳои бозӣ таваҷҷӯҳ кунем, фикри шуморо ҳам дар бораи бозӣ ва умуман натиҷаҳое ки дар бозиҳои аввали даври нимниҳоӣ буд мехостем бифаҳмем. ба таври мухтасар агар бигирем сери гол анҷом ёфтани рақобати аввал дар варзишгоҳи хонагии Барселонаро ман рости интизор набудам вобаста ба характери пӯшида доштани бозиҳои дастаҳои итолиёвӣ ва дар бозии аввал низ Арсенал ки дар майдони худ шикаст намехӯрд билохира бубинед ПСЖ боз ҳам ранги даври пешин дар сафар пирӯзӣ ба даст меорад муқобили дастаҳои англисӣ махсусан. Бале воқеан барои Арсенал бениҳоят мушкил буд бозӣ, махсусан баъди оне ки ПСЖ пеш аз Арсенал бо ду дастаи англисии дигар бо Астон Вилла ва бо Ливерпул бозӣ карда буд. ҳатто бозигарони ин даста ҳам гуфтанд ки таҷрибаи бозӣ дар Англия муқобили дастаҳои англисӣ барои мо кӯмак мекунад дар бозӣ бар муқобили Арсенал ва ҳамин тавр ҳам шуд онҳо пирӯзӣ ба даст оварданд. Хуб бештар дар бораи Барселона ва Интер агар гап бизанем, дар дақиқаи якум аллакай футболбозони Интер ба задани гол даст ёфтанд ва Тюрам бо як ҳаракати бисёр ҳам зебо ба тури дарвозаи Барселона гол зад ва инро ҳам бояд гуфт ки мо медонем ки Шенсни ҳарчанд бале ӯ гузаштаи хуб дорад, дарвозабонӣ воқеан дар сатҳи хуб буд, вале дар Барселона ҳоло ҳарчанд аз маҷбурӣ дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад, аммо он дарвозабоне нест ки масалан мисли Донарума бигирем ё ки мисли Давид Рая ё мисли Куртуа ё мисли дигарон хуб бозӣ кунад ва яъне ки дар ҳар бозӣ сейвҳои олия анҷом медиҳад. Каман дар кам ин ҳолатҳо дида мешаванд. Дар ҳамин бозӣ ҳам 3 зарбаи рост ҷониби дарвозаи ӯ зада шуд ва 3 гол ба қайд гирифта шуд. Ин нишондоди хеле баланд аз тарафи дастаи Интер аст, дастае ки ҳамагӣ 3 зарбаи рост зад. Дар бораи ин ки дастаи Интер барои мисол бо ин гуна яъне ки тез ҳисобро кушодан бозиро шурӯъ кард, дар ин маврид чӣ гуфта метавонед? ман дар дақиқаи аввал кушода шудани ҳисоб аз ҷониби Интер ба фикрам ранги бозиро дигар кард. Бубинед Интер хосатан дар хатти дифоъ кор мекард ва аз иштибоҳи ҳариф истифода мекард вобаста ба он аксулуҷумҳо ва он бартарии ҷисмонӣ доштани ҳарифон ҷумлаи ки ғолиб шуд инҷо қайд кард ва Барселона дастае ки имрӯзин бевосита характер қаҳрамон нишон медиҳад. Вақте ки гол аз иштибоҳ сар медиҳад ӯ доим ин даста доим дар ҳамин мавсим хоса ҷавоб мегӯяд. Бубинед ба 3 голе ки чи аз иштибоҳи дарвозабон, чи аз иштибоҳи хатти заифи дифоъ сар зада буд, Барселона тавонист ба онҳо ҷавоб гӯяд ва ҳатто имконияти пирӯзиро ҳам дошта буд. Албатта ба истиснои он голи Мхитаряне ки баъдан мо дар он бора ҳарф мезанем.
ولی فکر میکنم اگر که ما در مورد خود برآمد شینسنی حرف زنیم ببینید نفری بود که واقعا هم در میان تاپ دروازه‌بان ها نبود ولی وقتی که مجبورن وابسته به جراحت ترشتگن دوباره ختم پیشتر ختم مسئله ورزشی نبود دوباره با فوتبال برگشت او لکه در مسیر آن بازی اینا شکست سلسله بازی بارسلونا خود را عموما واقعا زور نشان داد و واقعا برعکس سخنان شما سیوی که انجام میداد باوری را نسبت بیشتر و بارسلونا حتی پیشنهاد تمدید شرطنامه برایش پیشنهاد کرد ولی متاسفانه در همین بازی محض اشتباهات خودش است باعث آن شد که بارسلونا اینقدر شماره گل ها را به دروازه سر دهد و بارسلونا در میدان خود نتواند نتیجه صفر را به دست آورد. در لیگ چمپیون ها این اولین بار نیست که در همین موسم بارسلونا مثلا 3 گل سر می‌دهد. بازی با بنفیکا رو اگر ما بخاطر بیاریم اونجا حتی 4 گل زدن بازیگران بنفیکا و اونجا هم فکر می‌کنم شانسی بود دروازه‌بانی ایتی. بتوان در مورد خط ضعیف دفاع باید نگفتن نموند اگر که ما قیاس کنیم بازی برقراری خودش است و اون در هان رقابت‌های مشکلی که او واقعا هم دست را نجات میداد خط دفاعی بارسلونا واقعا هم ضعیف است این از اول موسم روشن بود ولیکن کامنوی بارسلونا در چی است خط قوی حمله خطاگی خط دفاع رو جبران میکند ببینید در ریال مادرید چون طور نیست خط حمله کاری خط دفاع رو جبران کردن نمیده در بارسلونا برعکس ببینید چه قدر گلی که بارسلونا وابسته به خط دفاعی قفا سر میداد از همون قدر زیادتر گل و کامبکو ما از همین سگانه قوی بارسلونا اجرا میکند و لامین یامال ما خود میدونیم که چگونه در غفلت میگذارد حتی یک بار 3-4 حریف و الکای بزرگان فوتبال جهانی هم درباره او به قول داستان نویسی را سر کردند ولی در حقیقت و درباره خط نیم حمایه بارسلونا هم باید بگیم که حالا جوانان این دسته خیلی خوب بازی میکنند در خط نیم حافظه بازیگری که امروز دست چرخ گرداندن اصلی دست بارسلونا است البته پدری است چون که این فوتبال باز رو ما میبینیم چگونه در برابر رقیبان خود را خوب نمایش میدهد یعنی میتواند که با همون پرتافتایی که هیچ انتظار نیست که این پرتافت میگذرد و دقیق میرود اما از آن همه چیز انتظار شدن ممکن است و حتی ضربه های را میزند که برای دروازه‌بان بسیار خطرناک هستند و بعضا آنها هیچ امکانیتی ندارند که اون برگردانده شوند و استواری خط نیم محافظه هم در بارسلونا نقش بزرگ دارد در برابر خط حمله یگانه خطی که در بارسلونا است نواستوار است این خط دفاعش است که از اول بود و خیلی که ایمانبک هم گفت میتواند که خط حمله در یک جایگی با خط مرکز این چیزها رو این عامل‌های منفی بارسلونا رو یعنی که پوشانند و خب در همین بازی این گونه احساس میشد که سیمون اینزاگی شاگردان خود را در حقیقت برای یک نتیجه خوب رو به دست آوردن آماده کرده است نه اینکه مثلا بازی خوب نشون میده تنها نتیجه خوب عموما دسته‌های ایتالیایی مخصوصا در لیگ چمپیون ها خودی دسته اینتر همین گونه دسته است که بعضی وقت بازی پوشیده دارد با قوای بزرگی که در خط دفاع دارد این دسته بازی میکنه تکیه به آن ولی در حالت درکاری رفته گل میزند و در این بازی از وضعیت‌های استانداردی دیدیم که چگونه خوب استفاده شد و مخصوصا دفاعگر این دسته دومفریس در دو حالت گل زد همزمان در حالت گل اول پاس گل آور انجام داد از طرف یک دفاعگر عنوان بهترین بازیگر بازی رو گرفتن این چگونه شما این رو یعنی که شرم دیدید قبول میکنید ما فکر میکنم ارزنده هم هست که برای چنین جایزه داده شد ببینید واقعا هم تاثیر بخشی او به نهایت عالی بود دنزل دومفریس در برابر آن دفاعگران دیگر تیم‌های ایتالیایی عموما در سابقه‌های داخلی آنها در ایتالیا اصلا گل ها رو بیشتر دفاعگران به ثمر میرسانند در چمپیونات ایتالیا و این خاص فوتبال ایتالیا است زیرا آنها با خاراکتر پوشیده داشتن این بازی برای نگاه داشتن نتیجه و به دست آوردن نتیجه دلخواه اینها بازی پراگماتیکی رو برای که میمانند دفاعگران اصلا به قفا حمله‌وران به قفا میبرند کنارهای دفاعگران کناری با استفاده از پیدا شدن موقع خالی به پیش وابسته به سرعت به پیش میبرند و دومفریس از با سرعت افزایی خوزه خود مدام این در بازی قبلی مشاهده میشد به پیش میبرد ولی به گل زنی مشرف نمیشد ولی ببینید در همین بازی الکی او دو گل اولینش رو در لیگ چمپیون ها به ثمر رسوند و فکر میکنم به طور ارزنده او از یک نفران کلیدی بود که در سفر برای دسته ایتالیایی نتیجه درگیری رو تامین نمود و خب درباره بازی لامین یامال هم باید گفت که او چگونه رفتی بازی رو دیگر کرد با اون ضربه‌ای که از بین سه کس گذشت زد و تو ستون دروازه زد و بعداً وارد شد
یعنی که همین نقطه گردشی بازی فکر میکنم همین لحظه بود، هرچند از اول هجوم‌های پای در پای دسته بارسلونا رو ما می‌دیدیم، ولی همان گلی که او زد رفت بازی رو کاملا دیگر کرد و این هم ادامه هجوم‌های دسته بارسلونا بود که آخری اون البته با گل دوم مخصوصا در همین لحظه به انجام رسید برای بارسلونا، گلی که فران تورس اون رو به دروازه رقیب زد. یامال در خود چی دارد که اینقدر خوب بازی می‌کند و در چنین بازی مشکلی که بارسلونا با حساب 2-0 شکست خورده ایستاده است میتواند که محض او چهره اساسی بارسلونا شود و مخصوصا در نبودن روبرت لواندوفسکی. بینید یک چیز در این بازی روشن شد که مقایسه بین یامال و رافینیا و اکثریت به این اندیشند که رافینیا از یامال دیده بهتر بازی میکنند در بارسلونا و اصلا ببینید که یامال نو بسته از اون که همیشه دو نفر برای باز داشتن او کوشش میکردن. یک بازیگری که همیشه پیوسته با یامال بود دیمارکو و میختاریان هم در اونجا با دیمارکو هم کمک میکرد که یامال رو باز دارد، اما آنها این کارو کردن نتوانستند. تا جای موفق شدن اما در عموم نتوانستند که این بازیگر رو باز دارند. حتی 4-5 بازیگر رو گذاشته گل اول رو به ثمر رسوند و بعد این در برابر این بینید که رافینیا رو چگونه توانستند که بازیگران یعنی خط دفاعی اینتر باز دارند، هرچند که اون یگانه ضربه که داشت و اون هم از مسافه دور. یک برتری اساسی رافینیا این مهارت انفرادیش از یعنی ضربه های سختی او است، اما اگر از لحاظ مهارت انفرادی و همون دریبلینگ گیریم یامال برتری دارد و اون را هم در اینجا اثبات کرد و باز هم اثبات خواهد کرد. بله این رو ما اینکار کردن نمیتونیم که مهارت یامال در فریب دادن رقیبان یا اینکه در اداره کردن تو بیشتر از دیگر بازیگران بارسلونا است، اما نتیجه هایی که رافینیا امسال این موسم ما برای بارسلونا آورد و نتیجه های بازی رو که او تامین کرد این رو هم اینکار کردن نمیشود که مثلا رافینیا بازیگری ضعیف باشد یا این بازیگری باشد که مهم نباشد. نه، اینجا گپ سری نمیرود که ما او رو انکار کنیم، اینجا گپ سری اون میرود که یامال از رافینیا دیده بیشتر کارها رو در بارسلونا انجام میدهد و در این بازی هم بینید که اگر کار مثلا یامال اگر نمیشد و در همین بازی همه توجه به رافینیا میشد، الکی این تماما چیز دیگر میشد، نمیتونست اون انتظارهایی که بارسلونا و مخلصانش بود اون رو به دست بیارن. شما با فکر غالب شما میتونید روزی باشید در این مورد مونده؟ شما میتواند برآمد کردن گیرد اصلا اینو رو ما عین حال قیاس کردن تماما دیگر چیز است. ببینید رافینیا کار خود را با خوبی به سربلندی انجام میداد، وظیفه او گلزنی است. لامین یامال باشه بیشتر هرچند که گل میزند مثل پلی میکر بازی میکنه. بله مثل پلی میکر تامین کردن اون ارسال‌های گلی با اون دو نفری که در خط حمله اصلا برای هدف اساسی خود اجرا میکنند و فکر میکنم ببینید رافینیا همین موسم از روی عملهای گلی با رونالدو الکی برابر شد و اگر اون گل با زومر ایسا کردن میشد ببینید از هیرو گراسی میگذشت و او یقینا میتواند که بهترین نشانزن این موسم لیگ چمپیون‌ها باشد و یکی از دعواگران اساسی البته برای تو بیتیلوی فکر میکنم رافینیا عین حال یکی از نفران کلیدی در خط حمله است، ولی ما اگر به خود بازی لامین یامال بگیریم غیر عادی نیست کاری که انجام میده در میدان. اون تنها در همین بازی در همه بازی‌ها از چهره‌های کلیدی است و رول او به فکرم بزرگتر است از نفران دیگری خط حمله بارسلونا، زیرا او تشکیل کننده هجوم است، سازمان دهنده آن گل هایی که این دو نفر به ثمر میرسانند و این چیز مهم است. نفری که گل را تشکیل میکنه نه نفری که گل را وارد دروازه مینماید و در سن سالی چنین جوانی با این قدر نشان داد و هر مورد رکورد را نو کردن البته چیز غیر عادی است. ببینید الکی بزرگان فوتبال میگن، تیری اندری الکی گفته است که ما هر موسم در فوتبال معاصر با رونالدو و مسی کسی را قیاس کردنی نمیشیم، ولی کاری را که یامال عین حال انجام داده است این واقعا غیر معمولی است. واقعا ببینید در هر یک مرحله فعلی لیگ چمپیون‌ها گل میزند، پاس گلی انجام میدهد، تاثیررسانی او به بازی خیلی بزرگ است، ولی ببینید او سن سال بزرگتر ندارد، او در میدان لیدر نیست، او وابسته به آن استعداد خاصی که دارد کار را به خوبی انجام میدهد و آهسته آهسته میتوان گفت که یک نفری حقیقی پیدا شد که میتواند آن کارهایی که مسی کرد یک زمان، آن عملهایی که انجام داد الکی به زودی آهسته میتواند تکرار کند.
ва хуб ҳатто агар худи Роналдо ва Месси номи ин бозингарони бузург ки омад, худи Роналдо ва Месси дар синни 17-солагӣ на он корҳоеро мекарданд ки Ямал мекунад. Албатта он замон инро ҳам бояд ба назар бигирем ки дар футбол асосан бозингароне ки тақрибан аз 25 сола болотар буданд, яъне ки гапзан буданд, футболбозони асосӣ буданд. Ва ҳоло ки насли футболӣ хеле ҷавонтар шудааст ва бозингарони ҷавон бештар дар майдон корҳои дар кориро анҷом медиҳанд, барои Ямал чунин шонс шуд ки аллакай дар синни 16 солагӣ, дар синни 17 солагӣ ӯ яке аз ситораҳои дурахшонтарини футболи ҷаҳонӣ бошад. Ва хуб вақте ки голи сеюми дастаи Интер зада шуд, бозам Dumfries инҷо фаъолии худро нишон дод ва ба задани гол даст ёфт. Барои дастаи Барселона чунин як фурсат пеш омад. Ҳоло зарбаи задаи Рафиньяро мо мебинем. Албатта инҷо ҳайф нест ки ин гол ба номи дарвозабон навишта мешавад бо ин зарбаи хубе ки Рафинья зад. Оё доварон, оё умуман он нафароне ки дар ин бозӣ масъул буданд, намедонам комиссари бозӣ наметавонист ин голро ба номи Рафинья бинависад, яке аз зеботарин голҳои ӯ дар таърихи корномааш. Чунин голро бубинед дар гузашта низ худгол ё автогол ҳисоб карда мешаванд, зеро бубинед агар ки тӯб ба сари Зомер барнамехӯрд, ӯ мегашт дубора ба майдон бармегашт, валекин баъди расиш ба сари Зомер дохили дарвоза мешавад. ин албатта яқинан автогол аст ва дар инҷо агар Рафинья аз 100 метр ҳамчунин зарба мезад, қонуни футбол дигар ягон кор карда наметавонем. ва Рафинья дар бозии ҷавобӣ ва бо эҳтимолияти зиёд дар финал метавонад голҳояшро ба самар расонад. бале, ва дар ҳамин ҳолат амалкарди Ламин Ямал низ бисёр муҳим буд. тӯб ба назди ӯ меомад, як дифоъгар ҷониби Ямал давид ва Ямал тӯбро гузошт, барои Рафинья фурсат пайдо шуд то ин ки ӯ пас он гол бизанад. ҳоло як аксулҳуҷуми дигари дастаи Интерро биёед бубинем. фикр мекунам ин ҳамон ҳолате аст ки голи Михтариян ба миён меояд ва инҷо акнун як ҳолати бисёр ҷолиб ба миён омад. бале, албатта вар ино баҳсҳоро аз байн бурд, аммо бубинед ки ҳамагӣ чанд сантиметр пеши попӯшӣ ё ин ки ҳамон кафши варзишии футболбози Интер дар ҳолати офсайд аст. аз нигоҳи аввал умуман инҷо фаҳмидан мумкин нест, ё ин ки мо наметавонем фаҳмидан ки онҷо офсайд буд ё не. ва футболбози 36 сола дар ҳайати Интер аз дақиқаи аввал то охир бисёр хуб бозӣ карда меёбад. хуб, инҷо ба фикри шумо, агар замони пеш аз вар мебуд, ин гол метавонист ки пирӯзии Интерро таъмин кунад ё ин ки Барселона қодир буд голҳои баъдиро бизанад? бинед ки баъд аз ин ҳолат ҳам аллакай як дар ҳамин рақобат баъд аз он ки дақиқаи 70 пушти сар шуд, он тараф ҳамон бозие ки Барселона ва бо Реал Мадрид дошт, 120 дақиқа онҳо дар он ҷо рақобат карданд ва албатта ки он ҷо фишор зиёд буд, он ҷо зиёд қувва сарф карданд ва ҳамон таъсир буд дар ин бозӣ, чунки аллакай дар қисмати дуюм мо медидем ки онҳо аз бале хастагии онҳо эҳсос мешуд ва ҳатто дар қисми аввал ҷароҳат гирифтан Жюль Кунде ҳам ин ҷо бояд ёдовар шавем ки он ҳам аз ҳамин сабаб буд ки бо хабарҳо нашр шуданд ки метавонад 2 ё 3 ҳафта барои Барселона кӯмак карда натавонад. яъне хати заифи дифои Барселона акнун заифтар мешавад барои бозии ҷавобӣ. албатта таъсири бузург дорад, чунки мо Жюль Кундеро мебинем ки яке аз бозигарони асосӣ дар хати дифоъ барои Барселона аст ва он ҳам дар яке аз бозигарони калидӣ шуд дар бозии зидди Реал Мадрид ки голи ғалабаоворро ба самар расонд. ва албатта он таъсир буд ва дар ин рақобат ҳам намоён шуд, чунки дар хатти дифоъ дигар Барселона ҳам каме наметавонистанд ки ҳамлаҳои рақибро боз доранд, яъне дар ҳамбарҳамии бозигарон дар хатти дифоъ ҳам зиёд ба назар мерасид ва албатта се бозии охире ки Барселона ҳам дар он ҷо ғалаба кард, чи дар ҷоми Испания ва чи дар Ла Лига ва се бозии охири Интер бошад бо ғалаба анҷом ёфтааст дар доираи Серия А бо мағлубият. бале бо мағлубият. махсусан бохту аз Миланро мо бояд қайд кунем. бале аз Милан охирон бошад ниманиҳои ҷоми Италия. бале яъне ки дар Серия А аз Болония аз хато накунам аз Рома бале бале бозӣ 0-1 аз Рома шикаст хӯрид аст. аз Болония 0-1 Орсолини дар 94 ҷами 4 гол. вале умуман Интер имсол бубинед ки ҳам аз Милан дар суперҷом шикаст хӯрд, камбеки бузурги Милан. дар 5 бозӣ аз Милан шикаст хӯрд ин мавсим. ва ҳамчунин дар бозиҳои муҳимтариро ман дар назар дорам. ҳамчунин дар ҷом дар даври ниҳоӣ шикаст хӯрд ва аз финал маҳрум шуд. ҳоло акнун фикр мекунам ягона имконияте ки барои ҷоиза бояд мубориза барад маҳз ҳамин Лигаи Чемпионҳо аст ва онҳо пас аз бозии аввал ки ин қадар хуб бозӣ кардан фикр мекунам шонси худро ҳам нигоҳ доштанд. дар бораи Педри як саволи дигар дорам ман, баъдан ҷамъбаҳс мекунем мавзӯи дастаҳои Барселона ва Интерро. Педри гуфт ки баъди оне ки Родри тӯби тиллоиро гирифт ва беҳтарин бозингари дунё эътироф шуд,
дар дили ман ҳам умеди гирифтани тӯби тилло бештар шуд. Ман албатта ҳар як футболбоз орзу дорад ки беҳтарин бозингари дунё шавад, вале баъд ёне ки ман дидам ки Родри ин ҷоизаро ба даст овард, яъне ман фаҳмидам ки ман ҳам метавонам ҳамин корро карда. Оё дар ҳамин мавсим бо ин бозиҳои хуби худ Педри дар баробари Ямал, Рафиня аз дастаи Барселона албатта метавонад яке аз номзадҳои асосӣ барои тӯби тилло бошад ё не? ман фикр мекунам бубинед аллакай ду ҷоиза дорад Барселона дар дохили Испания. Агар ки қаҳрамони Испания шавад дар Лигаи Чемпиониҳом зафар ба даст оварад, бубинед дар ин ҳолат метавон гуфт ки истисно намекунем гирифтани тӯби тиллоиро аз ҷониби Педри, валекин бубинед аллакай ду муддаи асосӣ аз Барселона ҳастанд. Рафиня асосан якум Рафиня мешавад, дуюм Педри ва оморое ки Рафиня дорад. Умуман бубинед дар футбол чӣ коре ки нимоягарон дар гузашта ҳам чӣ кори бузурге накарда буданд, дар пеш ба қавле дар витрина ҳамлаварону голзанон қарор доранд. Ҳама онҳоро мебинад. 20 соли охир Месси ва Роналдо қарор доштанд. Ин ду нафар 10 солаҳо қарор доштанд ва дар дилхоҳ ҳолат, дар дилхоҳ даста бубинед дарвозабон, нимоягар, дифоъгар ино дар қафо ки ҳастанд, дар қафо ҳам мемонанд, аз диққатҳо дур мешаванд. Ва Рафиня коре ки кард воқеан ҳам бубинед агар дар сурати задани голи оянда ӯ метавонад беҳтарин нишонзани мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо шавад ва дар сурати камёбии дасташ яқинан ӯ фаворити асосӣ хоҳад буд. Вале агар ки он ташкилкунандагони тӯби тилло ранги порсола хоҳанд ки ба нимоягар тақдим кунанд, пас онҳо метавонанд Педриро ҷоизагир кунанд. ва хуб бозии ин ду даста 3-3 ҷанбаст гардид. Акнун рӯзи ҳафтум дастаҳоро дар шаҳри Милан дар варзишгоҳи Жузеппе Меатса дар Сан-Сиро бозии ҷавобӣ интизор аст. Ва ҳоло дар мавриди бозиҳои ояндаи ҳам ПСЖ ва Арсенал, ҳам Интеру Барселона мехостам фикру назари шуморо бифаҳмам ки барои Арсенал шонс чӣ қадар аст, барои шогирдони Артета ки албатта сармураббии онҳо пинҳон ба назди устоди худ меравад ва маслиҳатҳо мегирад аз Пеп Гвардиола. Албатта бо ин роҳ Реалро шикаст дод, аммо муқобили ПСЖ чӣ коре аз дасти Арсенал меояд? ман фикр мекунам ПСЖ имкониятҳои бештар дорад дар майдони худ бо доштани он истеъдодҳое ки дорад ва хизмати бузург ки мекунанд. бубинед Дембеле аллакай дар соли 25 дар худ соли 25 гол дорад ва Хвича Кварацхелиам беҳуда наомад ба Париж. он давраи хуҷаини исторагон аллакай пушти сар шуд дар Париж ва бубинед бартарии асосии ПСЖ дар чи аст? онҳо ҳайати чуқури захиравӣ доранд. бубинед вақте ки Арсенал дар майдони худ кори карда натавонист, баъдан аз курсии эҳтиётӣ аз маҷбурӣ Артета дифоъгарро ба майдон меорад. умуман нафаре надорад дар хати ҳамла. Бен Вайт чикор мекунад дар ҳолате ки ту як гол камтар дорӣ? он ҳам дар вазъияте буд ки дифоъгари канорӣ Тимбер андак осеб гирифта буд. дигар ягон футболбозе надошт ки аз ҷиҳати тактикӣ як нафарро дар майдон умуман ҷое ки барои ҳамла буд. умуман ин чиз ҳама ба фоидаи Париж аст. бубинед дар Париж нафарони 11 нафараи аввал агар ки корашон ба қавле омад накард, дар курсии эҳтиётӣ нафарони пурқувват ҳастанд ки онҳо метавонанд корро гардон кунанд. ва дар мавриди бозии ҷавобии Барселона Интер бошад, инро илова карданем ки бо вуҷуди он ки Кунде дар хати дифоъ эҳтимолан бо эҳтимоли зуд иштирок намекунад, хати дифоъ заифтар мешавад, валекин талафоти бузургтари Интер ин ҷароҳати Лаутаро Мартинес аст, нафаре ки дар хати ҳамла воқеан ҳам як девори қавӣ, як қалаи мустаҳкам дар баробари Турам аст. ҳарчанд ки бо кулли эҳтиром ба Туреми дар бозии аввалия зидди Барселона ӯ хуб бозӣ кард, умуман ҷиҳати манфӣ надошт, валекин ӯ то сатҳи Мартинес расидагӣ карда наметавонад. бо вуҷуди ки кулли ин омилҳо майдони хонагӣ ва бозии пӯшидаи Интер метавонад барояшон кӯмак кунад, вале ба ҳар ҳол Барселона фаворит аст. шумо чӣ дар бораи бозии ояндаи дастаҳо чӣ гуфта метавонед? дар бораи бозии дастаҳои ПСЖ ва Арсенал албатта ки баъд аз ин бозӣ ман ба ин хулоса омадам ки дастаи ПСЖ метавонад ки аз Арсенал гузарад, чунки дастаи ПСЖ аллакай дар баробари як дастаи англиси Ливерпул онҳо нишон доданд ки метавонанд дар баробари дастаҳои қавии англисӣ яъне хуб бозӣ кунанд. онҳо ҳам тезкор ҳастанд, онҳо ҳам аз лиҳози техникию тактикӣ яъне ҳоло дар ҳамон бартарӣ доранд ва метавонанд он иқтидореро доранд ки дар чунин бозиҳо дар баробари чунин рақибон ҳам арзанда ва сазовор бозӣ кунанд. дар бораи Барса чӣ? дар бораи Барселона ва Интер албатта дар бозии сафарӣ барои Барселона ин таъсир мегузорад, аммо он ҳайате ки имрӯз Барселона дорад, новбаста аз он ки чӣ хеле Имонбек ҳам қайд кард, Жюл Кунде ҳам осеб дорад ва шояд ки натавонад дар бозии ҷавобӣ иштирок кунад ва метавонад Барселона дар баробари Интер зафар ёбад ва роҳи худро ба финал ҳамвор кунад, ҳарчанд ки онҳо боз баъди ин рақобат
бо Реал Мадрид бозӣ доранд ки ду финал дар 10 рӯз ҳамин бозиҳои зич барои Барселона фикр мекунам андак мушкилӣ ба миён меорад. Аввал дар Эл Класико бубинед ки онҳо бозӣ карданд, чӣ қадар бозии тӯлонӣ, бозии мушкил, қувваи зиёд сарф шуд. Баъд аз он Интер ва ҳоло боз дар ин миён дар Ла Лига, пас он Интер боз Эл Класико, ин хеле мушкил мешавад. Вале қабл аз оғози мавсим коре ки Флик албатта бо шогирдони худ анҷом дод ва аз ҷиҳати физикӣ онҳоро пеш аз ҳама омода кард. Умед донест ки бо ин футболбозоне ки дар Барселона ҳастанд, аксарият хеле осон ва зуд метавонанд аз ҷиҳати тактикӣ ба нақшаҳои сармураббӣ ворид шаванд. Вале аз ҷиҳати физикӣ онҳоро омода кардан фикр мекунам дар ҳамин шабрӯзҳо нақши бисёр калидӣ мебозад. Ва мо интизор мешавем бозиҳои баъдиро ки рӯзҳои шашум ва ҳафтум баргузор мешаванд. Ва ҳамчунин бинандагони арҷманд ёдовар мешавем ки имшаб бозиҳои даври нимниҳоӣ дар Лигаи Аврупо баргузор мешавад. Дар ин давр дастаҳои Тоттенҳем ва Бодиоглимт ва ҳамчунин Атлетик Билбао, Манчестер Юнайтед бо ҳам бозӣ мекунанд. Албатта бештар таваҷҷӯҳ ба бозии Атлетик Билбао ва Манчестер Юнайтед аст, чунки Манчестер ба таври ҳангомавӣ то ба ин марҳила омад. Онҳо Лионро пас аз як бозии фавқулода дар Олд Траффорд шикаст доданд, махсусан баъди он голе ки Магуайр зад, агар хато накунам, дар охири рақобат дастаро наҷот дод. Хуб, дар бораи Манчестер Юнайтед бо ин ҳама мушкилӣ, бо ин ҳама бебарориҳо дар ин мавсим ки ҳоло ҳатто дар ҷои 14-уман дар Ла Лига фикр мекунам, дар Премер Лигаи Англия. Бо ин ҳама мушкилиҳо чӣ гуна бозӣ хоҳад кард ин даста ва чӣ натиҷае нишон хоҳад дод бар муқобили Атлетик Билбао дар бозии аввал дар сафар дар хонаи Атлетик Билбао? Ман фикр мекунам ин имконият ягонаи наҷоти мавсим аст ва дар сурати пирӯзӣ онҳо метавонанд то дар Лигаи Қаҳрамонҳо иштирок кунанд. онҳо ба фикрам ба дандон меқапанд ба қавли ин комёбии то ҳозир овардаи худро. Бубинед Магуайр нодаркор дар дақиқаи 125 дар кор мешавад ва пирӯзиро таъмин мекунад зидди дастаи фаронсавӣ. фикр мекунам онҳо ҳарчанд ки Атлетик Билбао финали хонагӣ дорад дар Лигаи Аврупо ва яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб меравад, ин Манчестер Юнайтед метавонад вобаста ба он ситорагони арзишманде ки дар ҳайат дорад, мисли рақобат бо намояндаи дигари Испания Реал Сосиедад дар сафар барои худ мусовиро таъмин карда тавонад як коре карда, ё агар дар сурати пирӯзӣ минималӣ шикаст хӯрад, онҳо бояд ҳудадор ҳастанд ки дар майдони худ натиҷаи 100% бароишон таъмин карда бошанд. Хуб, фикри шумо чӣ аст дар бораи бозии Юнайтед ва Атлетик Билбао? Оё Атлетик Билбао бо он насли ҷавон ва футболбозони бо маҳорати ҷавони худ метавонад дар бозии аввал ҳадиақал пирӯзӣ ба даст биёрад? Бинед, ман дар ин бозӣ агар дар рафту баргаштро агар ба назар гирем, ман бартариро ба ҷониби Атлетик Билбао медиҳам, чунки он устуворие ки дар ҳайати дастаи Атлетик Билбао ва дар бозии ин даста ҳаст, албатта ки бартар аз бозигарон ва ҳайати ҳариф ҳастанд, яъне Манчестер Юнайтед ҳастанд, чунки онҳо дар Ла Лига ҳам ин чизро нишон доданд ва дар баробари дастаҳои Барселона ва чи Реал Мадрид ҳам онҳо хуб ҳунарнамоӣ карданд ва онҳо ҳам дар ин мавсим ҳам яъне ки аз худ нишон доданд ки мо метавонем дар Лигаи Аврупо низ муддаи асосӣ бошем ва он мушкилиҳое ки то ба ҳол Манчестер Юнайтед дорад дар ҳаят ва ин чиз метавонад ки барои имконе шавад барои дастаи Атлетик Билбао ки аз Манчестер Юнайтед гузарад. ва хуб, барои дастаи Тоттенҳем ҳам фикр мекунам акнун марҳилае фаро расид. ҳамон шабу рӯзе омад ки ин даста барои ҷоиза ахиран мубориза барад ва Бодиоглимт албатта мо медонем ки дастаи чандон пурқувват нест дар баробари дар қиёс бо дастаҳои дигаре ки ҳоло дар ин марҳила боқӣ монданд, махсусан муқобили Тоттенҳем. ва акнун имконият ҳаст ки Тоттенҳем барои ҷоиза мубориза барад, дар ҳоле ки дигар Кейн дар ҳайати ин даста аллакай 2 сол мешавад нест. ва бинандагони арҷманд, шумо метавонед ки имшаб махсусан бозиҳои даври нимниҳоии Лигаи Аврупоро аз тариқи шабакаҳои мо тамошо кунед.